мишел бачелет, комиссари олии созмони милали муттаҳид дар умури ҳуқуқи инсон аз аҳдшикании толибон гуфт ки қудрат дар афғонистонро ғасб кард. мишел бачелет зимни суханронӣ дар ҷаласаи созмони милали муттаҳид изҳор дошт ки толибон ваъдаҳояшро дар бораи ҳуқуқи инсонро риоя намекунад. ба гуфтаи ин мақомотдори созмони милали муттаҳид, гарчанде толибон ваъдаи афви умумро дод, лек аъмолаш хилофи изҳороташ аст. дар изҳороташ толибон афви собиқ кормандони мақомоти амниятӣ, ходимони давлатӣ, манъи бозҷӯии хонаҳо ва риояи ҳуқуқи занонро бо назардошти қонунҳои шариат ваъда кард. аммо тибқи арзёбиҳои мо ки асоснокан дар маҳаллаҳо амалашон хилофи изҳороташон мебошад, таъкид кардааст мишел бачелет. ӯ таъкид намуд ки аъмоли толибон дар минтақаҳои гуногун фарқкунанда мебошанд. комиссари созмони милали муттаҳид ҳушдор дод ки буҳрони башарию иқтисодӣ дар афғонистон ба марҳилаи нави хатарнок ворид гардид.